салом, барномаи 5 таволи варзиша. Ирӯз мо айраҳгузарон мепурсем кани ва ё чӣ медонанд ай бораи варзиш. салом, барномаи 5 таволи варзиша. Худтонам маърифӣ кунед. салом, ман ҳаёи фирдавс, студенти донишгоҳи айролии Тоҷикистон ба номи Шинишон Шоҳтемур якум курс мебошам. молодец. саволи якум. вақте футболбоз ба дастаи худаш гол мезанад, чӣ гуна гол ҳисоб мешавад? Автогол. правилно. давлати Конор Макгрегор. Ирландия. правилно. чемпиони ҷаҳон оид ба футбол дар соли 2014 сол кадом давлат буд? Германия. правилно. бозии байни Реал ва Барселона чӣ ном дорад? Эл Классико. правилно. ватани футбол. Фаронса. намедонам ростигарш. англия мешавад. раҳмат барои иштирокатон. шумо чӣ гуфтанӣ ҳастед дар бораи барномаи мо? беҳтарин бозӣ бисёртар кунед, бо хубтар мешавем бозиятонро. раҳмати калон. саломи барномаи 5 таволи варзиша. худтонро муаррифӣ кунед. Ассалом, ман Дилноза. хуб. саволи якум. бозии байни Реал ва Барселона чӣ ном дорад? Эл Классико. правилно. ватани футбол. Англия, агар хато накунам. правилно. бозии машҳур дар Ҳиндустон. Аввал гольф аст ба фикрам, баъд крикет. правилно. дар майдони футбол чанд нафар бозӣ мекунанд? Вратар қати 11 нафар. Бо вратар 11 нафар. правилно. ҳолати нобозӣ дар футбол. Офсайд. правилно. охирон бозии Зидан дар кадом сол буд? Зидан ё 2006 ё 7 2006 буд. 2006. правилно. вақте футболбоз ба дастаи худаш гол занад, чӣ гуна гол ҳисоб мешавад? Позорн гол, автогол. правилно. раҳмат барои иштирокатон. салом, ин барномаи 5 саволи варзиша. худтонро маърифӣ кунед. салому алайкум, номи ман Ҳамид. хуб. саволи якум. давлати Конор Макгрегор. ба фикрам Ирландия буд. правилно. охирон бозии Зидан дар кадом сол буд? ман рости гап хеле Зидан навашнасам. баскетболро интересоват накардам вали. футболай. хай намедонам. мумкин боша 2006 сол. хай хорошо. ҳолати нобозӣ дар футбол. аут, офсайд. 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 Ина да футбол, например, туп это мяч, да, а да теннис чӣ ном дорад? Да теннис? Туп? чӣ ном дорад? Блин. Где это фамилия будам? Бол. Теннисный мяч. теннисни мяч меган. Хай, факташ иномам. бозии байни Реал ва Барселона. Бозии байни Реал ва Барселона. Футбол. эл Классика. раҳмат барои иштирокатон. салом, барномаи 5 таволи варзиша. худтонро маърифӣ кунед. Туразода Мақсад. хуб. саволи якум. вақте футболбоз ба дастаи худаш гол занад, чӣ гуна гол ҳисоб мешавад? Автогол. правилно. саволи дуюм. охирон бозии Зидан. Сол 2006. правилно. ҳолати нобозӣ дар футбол чӣ мешавад? Офсайд. правилно. ватани футбол. Реал Мадрид. Истиқлол чӣ бигӯ? ватани футбол куҷай? якум бор ҳамин футбол ки буда. олбе нагин ки бахнома медонам. Бразилия. не. Дишамет. англия. раҳмат барои иштирокатон. салом, барномаи 5 таволи варзиша. худтонро маърифӣ кунед. Фаридун Сафаров. саволи якум.
вақте футболбоз ба дастаи худаш гол мезанад чӣ гуна гол ҳисобида мешавад? вақте ки футболбоз ба худаш гол мезана, барота худшака ки гол мезанад. позорни гол. Ва чӣ ном дорам позорни гол? Чӣ Позор- мегӯянд? позорни гол чӣ ном дора, короче? Номаш чия? Автогол. Правильно. Саволи дуюм. Охирон бозии Зенит Зидан дар майдони футбол кадом сол буд? Соли 2006 ба фикрам буд. А? Правильно. Як каса калака А. дил зад ко дига нахес. Конор Макгрегор. Ай, кадом давлатай? Ирландия. Правильно. Ай, ангата. Ҳолати нобозӣ дар футбол. Офсайд. Правильно. Бозӣ байни Реал ва Барселона. Чо кадай? Эс классико. Правильно. Ам хеле ам едом. Чемпиони саволо тамада нативо. ҷаҳон оид ба футбол дар соли 2014 сол. Олмон, Германия. Правильно. Хай ладно, ватани футбол. Англия. Правильно. Раҳмат барои иштирокатон. Да, Дар бораи передачаи мо чӣ гуфтани ҳастед? Авара передачатон аз саволотона қинд кине карочи зинда боше хай. Раҳмат. Ба ҳамин барномаи мо ба охир расид. ба канали мо обуна шавен, зангулаву лайкам фаромӯш накунед. Ба ссилкаи дар зери видео буда дроен регистратсия кунед. Регистратсиятона сёмка карда ба номерои зерин роӣ кунед ва ба аккаунтон бисомон мегзара. Хай. Audio Jungle.